мисол дар Тоҷикистон хизмат кардагӣ бошен, хитон медонен ки ҳози повисткара бо тариқи электронӣ равон мекунанд ба номи шаҳрванд. оиди авф дар назар дошта бошӣ, оли аниқ нестае авф шидан. ё ҳар нафаре кӯшиш мекунад ки дили моро биранҷона, мо ҳаволаи ӯро ба худованд меспорем. дороҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. инчунин дороҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, инчунин дороҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард, дороҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, ҳатман дар канал обуна бишен ва видеоро то охирша тамошо кунен. чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай медонен ки дар як мавзӯи бениҳоят муҳим суҳбат мекунем. хоб, то охирша гӯш кунен ва маълумотҳои нав ба худтона дастрас мекунен. агар нафарҳое ки двайной гражданин бошанд, дар ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат мекунанд ё ки дар Русия, ба ҳамин мавзӯъ камтар равшанӣ меандозем. агар нафарҳое ки двайной гражданство дошта бошанд, мисол дар Федератсияи Русия кору фаъолият кунанд, дар Федератсияи Русия постоянни регистратсия дошта бошанд, ӯ нафарҳо дар Русия хизмат кунанд бояд ва Федератсияи Русия ҳақ дорад ки ӯ шаҳрванда ба артиши худаш даъват кунад. агар дар ҳолате ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доштагӣ бошад ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагонӣ кунад, кору фаъолият кунад, лекин двайной гражданин бошад, дар ин ҳолат ҷумҳурии Тоҷикистон ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки ин шаҳрванда ба хизмат даъват кунад. ва ногуфта намонад, дар як ҳолате ки шумо хизмат мекунед ё дар Тоҷикистон ё ки дар Россия, ҳамин военни билет дар ҳар ду давлатҳо ба кор меравад. мисол дар Тоҷикистон хизмат кардагӣ бошен, дигар дар Россия шуморо даъват намекунанд ва ба артиш сафарбартон намекунанд. ва дар инҷа як саволи дигарам ба миён меояд. оё нафарҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон военни билети пулакира мехаранд, яъне хизмати алтернативӣ мекунанд, агар двайной гражданство дошта бошанд, оё ҳамин военни билет дар Россия ба кор меояд ё ин ки не? бале, чунки шумо дарсҳои ҳарбӣ мехонед, ба шумо военни билет дода мешавад дар муддати як моҳ ва инам ба монанди ҳамун военни билети 2 сола ба ҳисоб мерававу дар Федератсияи Русия ба кор меояд. ва инчунин як чизи дигара қайд кардан мумкин аст. хитон медонед ки дар Россия шаҳрвандои худша ба артиш даъват кардесай, айни ҳол бигем ба мобилизатсия. ва нафарҳое ки двайной гражданин мебошанд, дар Россия қарор дошта бошанд, агар кору фаъолият кунанд, дар ҳамунҷо постоянни регистратсия дошта бошанд, дар ана ҳамин мобилизатсия метавонанд ки ба номи ана ҳамон шаҳрвандо повистка равон кунанд. хитон медонед ки ҳози повисткара бо тариқи электронӣ равон мекунанд ба номи шаҳрванд. дар ҳолате ки повисткара равон кардан, шаҳрванд уҳдадор мебошад ки рафта ба артиш худша сафарбар кунад. дар ҳолати саркашӣ кардан аз артиш ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. як чизи дигарам фаромӯш накунед. агар дар ҳолате ки ба номи шумо повистка равон кунанд дар Россия, дар ин ҳолат шумо дигар аз Россия берун ромаданда ҳақ ва ҳуқуқ надоред. нафарҳое ки двайной гражданин мебошанд, мисол ба номшон ягон намуд повистка омадагӣ набошад, дар ин ҳолат ягон мушкилӣ нестед барои ба дигар давлатҳо сафар кардани шумо. ин бод як камтарак хабарҳои зарурӣ ва хабарҳое ки махсус ба муҳоҷирон тааллуқ дошт. خواستم که به شما پیشنهاد کنم، حتما لایک بمونین. یک موضوع دیگر پیشنهادی شما میکنم. چخیلی که میدونین من روزی فینالی کنکورس ما انیخ کردگیم الکی 800 دانه دیگه بلیت موندگی. برادرای عزیز و مهربان، یک بار دیگه حرکت کنین. او که بلیتی بسیار موندگی نیست. همین بلیت های ما تمام شود به حد کاری خوب میشود. نرخ یک دانه بلیت 250 روبل در بر میگیره. اگر با اکسیا بلیت بخرین با 1000 روبل 10 دانه بلیتون میتیم. номерои ватсапе ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанк ҳам ҳастай. карта ба номи Мунис меброяд. сумтона дар карта партоен, чектона роӣ кунен, шумо соҳиби билет мешавед. ногуфта намона, 75 дона приз барои шумо ҷидо кардагием. охири билетҳо омадагиай. бародарои азизу меҳрабон, ҳаракат кунен, дастгириро нишон битен. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. як кас нависонда як савол: дар вақти каникул ба Россия равам, то 1 сентябр биём, дарс ма давом тим мешавад?
бале пеш аз сар шидани дарсҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёй, бо дарсота давом додан мегирӣ. Як каси дигар нависондаи касоне ки ду кӯдак доранд ё ин ки яккаписаранд мебараншон. Нафарҳое ки соҳиби ду фарзанд ё ки яккаписаранд ба хизмат даъват карда намешаванд. Ти эм нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман аз ноҳияи Хуросон. Ман вақте донишҷӯй шудам дар шаҳри Душанбе худамро дар учёти военкомати ноҳияи Фирдавсӣ гузошта будам. Вақте донишгоҳро хатм кардам, аз учёти ноҳияи Фирдавсӣ баровардам. Баъдан бояд дар учёти ноҳияи худамон мегузоштам, аммо фаромӯш кардам, нагузоштам. Дар ҳамин ҳолат ман бояд чӣ кор кунам ва чӣ оқибатҳо дорад? Ин мавзӯъ ҳазор раҳмат ака. Оиди учёти военӣ бугӯ, агар дар военкомат ягон мушкилӣ надорад. ва чунки ту дар ҳолате ки дар куҷои қарор доштагӣ бошӣ таҳсил бикунӣ, баъди таҳсил карданат хо ба ноҳияи худат сафар мекунӣ, хо ба ягон мисол вилояти Суғд сафар мекунӣ, ту уҳдадор ҳасте ки 1 сол хизмат кунӣ. Чунки қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқи тағйиротҳо ва иловаҳош барои ҳамаи донишҷӯён ҳамира муқаррар кардагиест ки баъди хатми донишгоҳ бояд 1 сол шаҳрванд хизмат кунад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, ман ҳозир Москва даём. Мара ФСБ қапидан мада статья мондагиянд. Ман невиновним. Мара 2 моҳ домашний арест карданд. Бо суд мешава. Меган посольствои Тоҷикистон муроҷиат кунам, ёрдам мекунанд? Раҳмат пешакӣ. Бале, ба посольствои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москва муроҷиат кун. Агар ки ту ягон гуноҳ надошта бошӣ, кӯмак мекунанд. умуман посольства ёрдами худшон мерасонад. ҳатман зангшон бизан ё ки рафта ба ҳамҷа суҳбат ки худшон. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум созӣ акаҷон, ман депортом, меган моҳи июл ҳуй мешава. Паспорти ман печат задагие. Ҳавай бояд алиш кунам акаҷон ё ки не? Илтимос ҷавоб диҳед. алишам накунӣ агар ягон мушкилӣ намешавад, лекин моҳи июл оиди авф дар назар дошта бошӣ, оли аниқ нестае авф шидан. Далер нависонда: ассалому алайкум ака, илтимос ҷавоб диҳед. Агар 2 кӯдак дошта бошӣ хизмат мебаранд? Не бародари азиз, соҳиби 2 фарзанд бошӣ, аз хизмати ҳарбӣ озод ҳастӣ. Як каси дигар нависондаи комментарияҳои хита хондан бигӣ. Худат хита таъриф накунӣ, ҳеҷ катара таъриф намекунад. қабул бародари азиз, меган ку ҷавоби аблаҳ сукутай. ҳар нафаре ки сухани бад мега дар ҳаққи мо ё ҳар нафаре кӯшиш мекунад ки дили моро биранҷонад, мо ҳаволаи ӯро ба Худованд меспорем. Худованд ба ягон роҳ нишон метавонад. Фарҳод Назаров нависонда: ака ассалому алайкум, созен хубен? Ман як ҷода кор кардагим, баъди айуҷа биромадагӣ мондагӣ пулма додагӣ нестам. Трудовой договор ҳаст мада. дар ҳолате ки шумо трудовой договор дошта бошед, метавонед ки ба мақомотҳои болоии Русия муроҷиат кунед ва ин асосан баҳсҳои судӣ мебошад. Бо тариқи пешниҳод кардани ариза ва бо тариқи доштани ҳамин трудовой договорот метавонанд ки пулитро гирифта барбигардонанд. Як каси дигар нависондаи: безор кардӣ, фақат аз бораи аблава гап мезанӣ, бираванд хизмат кунанд. хай мардум савол метиҳад ва мо уҳдадор ҳастем ки ба саволошон ҷавоб бигардонем, чунки ҳар чизеро ки талаб мекунанд ба талабот мо нигоҳ карда видео мекунем. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, меган то охири июна қапида бурда мефурӯшанд. Дигар частода ростае? Не, дурӯғ ҳамин гапҳо. ҳамин гапҳои мардумида бовар накунед, ягон асос надорад ҳамин чизо. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунам. То наворҳои оянда Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.